Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. То бови ҷангори вазни нимёна ва яке аз дурахшонтарин ҷангварони UFC Карлос Пратес омода аст ки зидди ҷангори бебохти вазни худ Майкл Моралес муҳорибаи довталабӣ гузаронад. Ман аз ҳама ҷангори дурахшон дар вазни нимёнаам. Албатта ман медонам ки рейтингҳо ҳастанд ва медонам ки баъзе ҷангварон аз ман дида дар рейтинг болотар қарор доранд. Аммо ин тиҷорат аст, ин шоу аст ва ман ба тамошобинон чизе мехостагӣ онҳоро медиҳам. Майкл Моралес ҷангори хеле хуб ва ҷавон аст ва ӯ дар ҳақиқат бақувват аст. Лекин фикр мекунам ки ман дурахшонтаринам ва ҳозир вақти ман аст. Фикр мекунам ки ҷанги ман зидди ӯ бояд дар вақти чемпион будани ман баргузор гардад. Лекин кае ки UFC хоҳанд, ман омодаам ки зидди ӯ муҳориба гузаронам. Албатта ки ман муҳорибаи унвонӣ мехоҳам, аммо агар ки UFC гӯянд ки ту бояд зидди Майкл ҷангӣ ва ғолиби муҳорибаи шумо барои камарбанд меҷангад, пас хуб, ман розиам, рафтем, гуфтааст Пратес. Хотиррасон мекунем ки Карлос Пратес дар турнири UFC 322 чемпиони пешинаи вазни худ Леон Эдвардсро ба нокаут равон кард, ки то ҳамон лаҳза ягон кас Леонро ба нокаут равон кардагӣ набуд. Акнун Пратес зидди чемпиони вазни худ Ислам Махачев ҷангидан мехоҳад, ё ин ки муҳорибаи довталабӣ зидди Майкл Моралес. Ҳама намуд дорӯҳои гиёҳӣ бо сифати баланд, нархҳои дастрас ва доставка ба ҳама шаҳрҳо аз ширкати Шифофармо, дорӯҳои гиёҳӣ барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои қавӣ кардани саломатӣ, витаминҳо ва шампунҳои гиёҳӣ, ҳамчунин ҳиҷомаи бепул барои муштариён ва боз асали бениҳоят фоидаовар паҳлавон, ки гардиши хун ва тестостерони шуморо хуб мекунад, хунукзадагиҳои баданро бартараф мекунад. Барои маълумоти бештар ё ин ки заказ кардани дорӯҳои ширкати Шифофармо ба номерҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед. Ширкати Шифофармо дар хизмати шумо. То бови ҷангори вазни нимёнаи UFC Колби Ковингтон чемпиони нави вазни худ Ислам Махачевро таъриф кард. Рости ман ин гуна муҳориба интизор набудам. Ман фикр кардам ки Ҷек калонтар аст ва ҷисман аз Ислам дида бақувваттар аст, лекин эҳтироми ман ба Ислам, ӯ нақшаи ҷангии худро ба кор дароварда муҳорибаро аз аввал то ба охир идора кард. Барои Махачевро шикаст додан ту бояд текдаунҳои ӯро манъ кунӣ ва ӯро маҷбур кунӣ ки зарбазанӣ кунад. Чӣ гуна ки Волкановский дар якум муҳориба ин корро карда тавонист. Фикр мекунам ки барои ин корро кардан Топурия беҳтарин вариант аст. Топурия қадпаст аст ва ӯро ба замин афтонидан осон нест. Вақте ки Ислам ӯро афтонида наметавонад, Илия ба ӯ зарбаҳои вазнини худро мерасонад. Умедворам ки UFC ин муҳорибаро ташкил мекунанд. Ман намехоҳам ки Топурия ба вазни нимёна барояд, чунки дар ин вазн корҳои ӯ душвортар мешаванд. Дар ин вазн Ислам ҷисман аз ӯ калонтар ба ҷанг мебарояд. Фикр мекунам ки варианти беҳтарин вазни сабук аст, гуфтааст Ковингтон. Ва дӯстон, бояд қайд кард ки Колби Ковингтон душмани деринаи дастаи Ислам Махачев аст, ки доимо Ҳабиб, Ислам ва дигар аъзои дастаи онҳоро пас мезад ва ин бори аввал аст ки ӯ Махачевро таъриф карда истодааст. Инак дӯстон, имрӯз иштирокчиёни турнири UFC Қатар бо муваффақ вазни даркориро карданд ва чанд дақиқа пеш онҳо муҳорибаи рӯбарӯ гузарониданд. Биёед якҷоя тамошо мекунем. Up in the middleweight division, Ismail Naurdiev taking on Ryan Loader. In the blue corner, the man of steel. хотиррасон мекунем ки турнир пагоҳ, яъне рӯзи 22 ноябр баргузор мегардад. оғози турнир аз соати 18:00 ба вақти Москва ва 20:00 ба вақти Душанбе. Дар навори навбатӣ мо маълумоти пурра медиҳем ки дар куҷо пахши мустақими ин турнирро тамоман бепул тамошо карда метавонед. Барои ҳамин зангулачаро пахш кунед, то ин ки аз ҳама хабарҳои нави ҷаҳони MMA якум шуда бохабар бошед. Дар наворҳои баъдӣ вомехӯрем. Хонобуду сарбаланд бошед.